нишасти матбуотии 4 сохтори давлатии вилояти Суғд, раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, сарраёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдо ва раёсати агентии давлатии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма баргузор гардид. зимни баргузории нишасти матбуотӣ масъулони сохторҳои номбурда бобати натиҷаҳои ба даст омада дар соли 2025 маълумот доданд. нахуст сардори сарраёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят бобати натиҷаҳои фаъолияти ин ниҳод ҷиҳати иҷрои нишондиҳандаҳои бюҷети вилоят давоми соли гузашта маълумот дод. қайд намуд ки бо дар назардошти рушди иқтисодиёти вилоят иҷрои нақшаи қисми даромади бюҷети умумӣ бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибюҷетӣ дар соли 2025 ба андозаи 107.1% таъмин гардид ки нисбати соли 2024 23.6% зиёд мебошад. инчунин таъкид кард ки давоми соли ҳисоботӣ аз ҳисоби маблағи иҷроӣ барзиёди қисми даромади бюҷети маҳаллии вилояти Суғд дар соли 2025 ба фонди стабилизатсионӣ оид ба рушди иқтисодиёт 86.1 миллион сомонӣ ва барои маблағгузории сохтмони иншооти муҳими давлатӣ 13.4 миллион сомонӣ маблағ гузаронида шуд. масъулини раёсати агентии давлатии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят зикр намуданд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба ҳамин даври соли 2024 бо назардошти индекси нархҳои истеҳсолкунандагони маҳсулоти саноатӣ 123.5%-ро ташкил дод. аз 265 намуди муҳимтарини маҳсулоти саноатии истеҳсолшаванда дар соли 2025 истеҳсоли 170 номгӯй афзуда 81 номгӯй кам шудааст ва 12 намуд маҳсулот истеҳсол нагардидааст. бино ба маълумоти намояндаи раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар давраи ҳисоботӣ ҷиҳати иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ ва дигар қонунҳо инчунин дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи ҷалби сармоя дастгирии давлатии соҳибкорӣ як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. бино ба маълумот шумораи соҳибкорони инфиродӣ ба ҳолати 1 январи соли 2026 аз аввали ба қайдгирӣ 122133 нафарро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар ин давра аз ҷониби раёсат доир ба масъалаҳои аз эътибор соқит намудани воситаҳои асосии фарсудаю корношоями корхонаву ташкилоти давлатӣ ва аз мувозина ба мувозина гузаронидани бино ва таҷҳизоти давлатӣ тибқи тартиби муқаррар намуда амалӣ карда шуд. дар охири нишасти матбуотӣ рӯзноманигорон вобаста ба масъалаҳои муҳими соҳаҳои болозикр саволҳо пешниҳод намуда посухҳои мушаххас гирифтанд.